Хеле буд, надида будем. Рост, рост, хеле буд, Москва надида будем. омадан иса ҳар кадом ҳар тақсим надидем. Ина ё. Чикор бурда, хеле надидем то вообще. Чикор кеса? Э, ҳам бизнеси худам қад як камтар фирма кушодем, коргаро қад кор кард, гаштем. Э, беҳтарин ба худо, давай номеро табити, хай, короче, бо алоқа мекунем. 968 089 40 64. Гап нест, братан, бо ҳамкорӣ мекунем, мақсад. Гап нест. Э, Меробон, ту худи чикор движение бурда? Як камтар як движение хати гаштем. Э, беҳтарин ба худо, давай номеро табити, хай, бо алоқа мекунем, братан. 981 08 08 56. Оҳо, э, Амиҷонҷон, худи чикор бурда вообще? Мо хеле шид, бекор гаштеса. Хай, гап нест, братану, давай фанотон ба худо, Давай, хай, бо ҷон, алоқа занг мекунем. зан, гап, Давай, майла, давай, хоб, давай. Майла. Барои чӣ ту дар пеши ихта паз задӣ? Ту нисбати мо боз сундортара, ки фирмаи ту бо калонтара. Охи, бародар, дӯсте ки барои сум рафиқӣ мекунад, мада 100 солу хеле дӯст дар кор нест. Дӯст машмор он ки дар неъмат занад лофи ёрию бародархондагӣ. Дӯст он бошад, ки гирад дасти дӯст.